ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо ҳам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ба ҳасаб роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ба ҳасабтон подлиса кунем. марҳамат, рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ дорем дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Садбарг, яъне ки пушти Садбаргда қарор дорад ки ҳамин сентри ҷои Наздай. Як хонага квартира аст ки дар 10 ошона қарор дорад, яъне ки доми 12 ошона аст ки дар 10-уш қарор дорад. 40 квадрати метр. дар инҷа обсвеча уже ташкил кардаги ҳастанд. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки отделни калон дорад ки ҳамин хонаро мешавад ки духонагам кунен. агар шумо хоҳед кадам мешавад. дӯстони азиз, соҳибаш гуфтагӣ ай. хона коробка аст. дӯстони азиз, яъне ки лифт, дута лифт дорад. яъне ки ҷои беҳтарин табдил шуда супермаркет, мағозаи калон мешавад. фурӯхта мешавад ба нархи 286 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем. агар соҳибшон хона, яъне квартира техпаспорт дорад. рақамошон дар поёни видео аст. агар ба кадоми шумо агар ҳамин квартира лозим бошад, арзон мекунанд ва метавонем ки бештар маълумота як бор дига аз ҳамин номерошон занг зада гирен. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 3 микрорайон гуфтагии соҳибшон. духонага квартира аст. дар 2 ошона қарор дорад. 55 квадрати метр. обсве дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, мебел, шифонер, телевизор, қолинои нав, абой, люстр ва плюси гараж ва подвалам дора мега дар поён. соҳибшон ҳамин хел маълумот пешниҳод кардагиам. нархаш 280 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. ба кадом дӯстоне ки агар ҳамин хел квартира лозим бошад дар шаҳри Хуҷанд дар 3 микрорайон, метавонем ки дар ҳамин рақамошон муроҷиат карда бештар маълумота аз соҳибшон гирем. шумо ҳам агар дӯстон хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дошта бошед, дар номераи имо ба ҳасаб роя кунем. маълумотошон қатъи сураттош мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабӯз. замини ҳамвори холӣ аст ки барои хона кардан. 7 сотиқ замин аст ки нархаш 40 000 сомонӣ ки барои хона кардан. дар наздикиш мактаб, мағоза ҳаста мега. то ҳамин мактаб, мағозара як 600 метр мега роҳ ҳаста. ҳамиқа роҳа мега. дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардааст. дӯстони нашуд овсвед ягон чи гуфтагӣ нест. хай свед аст, яъне ки оша ягон маълумот додагӣ нест. манам ягон чи гуфта наметавонам. агар ки ба шумо лозим бошад, рақамошон дар поёни видео ҳаста, метавонед занг зада бештар маълумота гирен. 7 сотиқ нархаш 40 000 сомон. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад инам дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабӯз, шаҳраки Шарора мега соҳибшон. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёра, якта веранд калидор дорад. ошхона, аловхона, ҳаммом, ҳоҷатхонашам отделни ҳаста мега. ду дар хонаи тайёр қатъи калидораш 6 сотиқ замин. гирди хона маҳкам аст. дуруни хона ремонт дорад. бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки медорем зиндагӣ мекунем. обсвечам аст ва дарахтони мевадиҳанда дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем. мега соҳибшон одамони харидори конкрет набошад. агар дӯстони рақамошона дар поёни видео мондагӣ ҳастем. агар ба шумо лозим бошад, ягон маълумотш агар фаҳмо набошад, занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона худтон гирен. хоҳиш мекунам ки дар ҳамин видеонавори мо яктам лайки бепула монед ва видеонавори моро имконият дошта бошед дар ҳамин имотон, ҳамин силкаша подлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино, яъне ки пеши авангард гуфтагӣ аст. фабрикаи ширин, молочни
комбинат. Ами хеле маълумот аст. Як хонага квартира аст, дар дуюм ошина қарор дорад, 24 квадрати метр. Як хонага квартира. Об светаш аст, ошхона дорад, ҳаммом отдельни аст, ванна, кухни ва кондитсионер, термиз отдельни аст. Дӯстон ки хона бо шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки шифонер, яъне ки мебел, ами хеле чизо дорад. Оби гарм, хунук ҳаст. фурохта мешавад бо нархи 175 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мекунем мега соҳиб шуд. дӯстон дар шаҳри Душанбе ин хел нархҳо квартира ёфтан қина ина пешниҳод кардан. Агар ки квартира нафурохта бошанд, шумо метавонед ки савдо карда гиред 175 000 сомон. боз ҳам тайёра ҷошам ҷои нағз. Марҳамат, дигар маълумотша занг зада аз соҳибам квартира гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши цементзавод гуфтагӣ аст. дӯстон яъне ки цементзавод намедонам дар куҷои Душанбе бошад. хай аз худашон аз центр дура мега, намедонам тарафи Ленскида бошад. хай бо дигар маълумотша мегирем. заминаш 4 сотих замин дорад ки 14 хона қатия калидор мега дохтагӣ аст. хона коробка болош пӯшондагӣ аст. фақат шикатор ҳамихе кора мондагӣ. хона бо гӯшти пухтакати омода шудааст. дар инҷа об свет дора мега. уже дар инҷа одамо хона кардагиан, зиндагӣ кардасиян. ҳамин сураташ як дона сурат пешниҳод шудагӣ ки дигар сурат надорад. агар ки шумо харидани бошед, мумкин ки дигар сураташаш ба шумо гирифта равон кунанд. боз як ҳама аз дигар шебен қум ва ихай дигар, яъне ки бо ғиштам дорад. рақамошо дар поёни видео аст. метавонед дигар маълумотша гиред. нархаш 180 000 сомонӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар политехникум гуфтагӣ соҳиб шуд. як хонага квартира аст. дӯстон дар якум ошина қарор дорад. 33 квадрати метр. обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, телевизор, паласои нав, обой, яъне ки бояд тайга мега қатиш подвалам дорад, балконам дора мега соҳиб шуд. балкон, подвалам дорад. хона обшин бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин намега. бештар маълумотша худум мефаҳмон мега соҳиб боша. кадоме ки харидор мега занг занад, ман худум дигар маълумотша ба телефон мега мефаҳмонам. нархаш 270 000 сомоние ки боз арзон мекунем мега ва савдои хубам дорад. срочна сум дар кора то қабл вариантҳои сум кардӣ. 270 000 сомонӣ. марҳамат, тамошо кунед суратоша ва кадомтон агар маъқул карда бошед дар ҳамин рақамош занг занед. қатъият муомила мекунад ва метавонед ки рафта бинед ва савдо карда гиред харед. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Истаравшан дар наздикии мактаби Калон гуфтагӣ аст. бештар маълумотош гуфтагӣ нестанд, аз худашон мегирен. заминаш 10 сотих замин дорад ки ду дар хора дохтагӣ. хона коробка аст. светаш яъне ки об дорад. монтажам кардагӣ аст. фақат рангу бор мондагӣ мега. коробка дар хона ҳоли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. отдельни бо калидор дар дуруш аст ва ошхонам кардагӣ аст. як дигар дарахти калонам шудагӣ аст. гирди хона ҳуй аст мега. ҷош ҷои нағз. уже одамо давоно дар инҷа зиндагӣ мекунам. нархаш 200 000 сомоние ки боз арзон ва муомила мекунем мега. соҳиби ҳуҷҷатҳои хона 100%. дӯстони азизе ки аз ҳамин шаҳри ҳисор ҳамин хел хонаи заминӣ пурсида буданд, ин ҳамин хел хона пешниҳод шуд, мо пешкаштон кардем. агар ки ба шумо лозим бошад, занг зад дигар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона худтон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 34 микрорайон лаби роҳи Калонда мега соҳиб шуд. як хонага квартира мега, не ки духонагаш кадем мега соҳиби квартира дар 4 ошинааш қарор доми навастройка, доми наваста ки уже одамо зиндагӣ кардасанд. дар 4 ошинааш қарор дорад. 48 квадрати метр. обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер ва дигар чизошам ҳаст. яъне ки ванна, қоидавӣ, дарои нав, обой, мебел, ҳамин хел чизои лозимӣ ҳаст ки ҷои беҳтаринай кухни, гарнитур ҳамаш қоидавӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз ҳам арзон ва муомилаи хубам мекунем мега дар назди квартира. дӯстоне ки аз шаҳри Хуҷанд ҳамин хел квартира пурсида буданд, ина агар вариантошон ба шумо мувофиқ бошад, метавонед ки занг зада қатъишон савдо карда квартира харед. шумо агар дӯстони азиз ҳамин хел хонаҳои фурӯшии квартира, мошин, замин, чизе ки барои реклама дошта бошед, фақат чизе ки набошад, дар номери имо васаб партия мо дар видеои оянда фурӯшта мемонем.
хонаи фурӯшӣ назди ҳаволигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар зарафшон гуфтагӣ аст, яъне ки деҳаи армуғон. ами хел маълумот аст, яъне ки рӯдакӣ дохил мешавад. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отделни ҳаст. ремонти хона нави замонавӣ кардагӣ аст, дӯстон ки гирди хона маҳкам аст, даврӯзаи нав часпондагӣ ҳастанд, обсвечам ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем, мега соҳибшон фақат одамони харидор бошанд. дӯстоне ки аз Ленинский район ҳамихе хонаҳо пурсида буданд, ина шумо дар варианти хуб рақамҳошона дар поёни видео мондагӣ аст. метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин хона гирен. марҳамат, хона мега бо ҳамаи шароитҳои лозимиш таъмин кардагӣ, мега бе ягон камбудӣ медоред зиндагӣ мекунед. марҳамат, занг занед бо хайр дигар маълумот шахтон гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши циркда қарор доранд ки бари магазини, яъне ки супермаркети Сафар гуфтагӣ аст соҳибшон пеши циркда. як хонага квартира аст ки дар якум ошуна қарор дорад. 30 квадрати метр обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, балкон дорад. лаби роҳ ода мега қарор ки ҷои нағза мега соҳибшон. фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунад соҳибшон. фақат одамони мехаранд ҳаваё занг занан гуфтагӣ, фақат сум дар кора. як хонага нархаш 220 000 сомонӣ. рақамҳошон дӯстон дар поёни видео мондагӣ. агар ки ба шумо лозим бошад метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз соҳиби квартира гирен. хоҳиш мекунам ки лайкото намонед ва видеонавори моро подписа кунед, ҳамин меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед. чӣ хонаи замини квартира ба шумо дар кора дар комментари нависен. албатта ки мо ба шумо дар видеои оянда пешкаштон мегардонем хонаҳои гуфтагитона. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино дар Гарадок гуфтагӣ аст пеши Навбаҳор. Гарадок Навбаҳор ҳамихел маълумот аст. як хонага квартира аст дар сеюм ошуна қарор дорад. 39 квадрати метр, яъне ки дарунаш калон аст. шумо агар ки хоҳед мумкин дукомада карда тони варӣ 39 квадрат и калон аст. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, ванна ҳамаш ҳаст ки ремонти замонавӣ кардагӣ мега соҳиб бошед, ки ремонти навай домам навастройкаи хубай уже одамо зиндагӣ кардасанд. хона барои зиндагӣ 100% омода ва тайёр аст. нархаш дӯстони назди 230 000 сомоние ки арзон ва савдои хубам мекунем, мега дар назди квартира. тоқа вариантҳои сумкати кадоме ки мехарад арзон мекунем, мега аз 230 000 сомонӣ. марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео аст. метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. шумо агар дошта бошед хел квартираи фурӯшӣ ки хона замин квартира дар номераи имо ва сапартии мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. ин буд ки 12 хонае ки ба мо пешниҳод карданд, мо пешкаши шумо карда тайёр карда партофтем. дӯстон то видеои оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо.